салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату тамошобинон дӯстон ҳамватанони азизи гироми қадр ва обуначиҳои канали Ишони Халифа. хуб мавзӯи имрӯза мавзӯи интернета Тоҷикистон барқарор кардан. мо шукрона шукргузорӣ намекунем калағоси эмомалӣ шайтон, чунки моли худмон буд ва гуфтанӣ ҳастем ки як спектакл кардан ё мисли он ки Эмомалӣ Раҳмон хабардор набуд, раиси хадамоти зиддинисорӣ хест кора ай пеши худаш кард. Я шайтонӣ ай. Агар модоме ки Эмомалӣ Раҳмон мега ман хабардор набудам, яъне ки Эмомалӣ Раҳмон вақт модоме хабардор набошад, яъне маст агне ҳар рӯз мезана арақа маст мешава, аҳволи мардум огоҳ нест. Раиси ҷумҳур вазифаш ин ки ҳар рӯз ахборотро тамошо кунад, ону кичикош сагбачаҳоша ҳамаша бипурсад ки чӣ гап дар дунё, чӣ гап дар Тоҷикистон, гиҷора об зад, гиҷора сел зад, гиҷора чапаши гиҷора сохтан, бояд хабардор боша. Вазифаш бояд хабардор боша ҳар соаташ. Чанд ҳафта зиёд рафт, гуфт ман хабардор набудам. Яъне ту маст будӣ қарӯз, хоб задаги арақа маст будӣ, хоб. И ҳамаи кор валлоҳи қасам ҳамаш ба дастури Эмомалӣ Раҳмон буд. И як шайтонии бо кард ки и фақат дид ки мардам ҷӯшидан, тарсид ки мардам қавр мекунанд, шояд сабаби инқилоб шава. Ба ҳамин хотир и оқи падар бо гирифт ҳамин қонуна бекор кардан. хуб иншоалло ки муборак бошад пирӯзӣ ба мардуми Тоҷикистон. ва дигар мавзӯи касоере ки дар ин кор саҳм гузоштанд, алло ҷазои хайршон буда, барои ҳар кас барои худаш саҳм гузошт. Ва касое нагузоштанд, ба касои нагузоштагӣ гуфтанӣ ҳастем ки мисли кирмаки ҳисоби шоли об мехӯрӣ, ин хеле набошӣ. ҳисоби худат об бихӯ. И ягон миннат, ягон чӣ нестай. Фақат гуфтанем ки мардак бошен. Дар ҷомеа як марди ҷомеа бошен. Як фоидатон ба як нар ба ҷомеаам ки расона наметонем, ба зан фарзандат бираса. Ҳамаамон тадаккур будам ин чиз. Не ки мардам, аксарияти мардам чилик фучидан. Ман гуфтам чанд каса чилик фучидан, ба ин видео кардани ман чӣ мешава? Ина шид ку. Шид. Ина ин саросадои мо шумо буд ки шид. боқӣ мондарам бетараф набошен. анам хеле буд айда батакин дар ҳар як қонун мо бикунем, иншоалло бихезем. И Эмомалӣ Раҳмони калағоси шайтон лаъин, иншоалло ки ҳама ҳеч кукана наметона. Ва дигар мавзӯъ Раҳматҷон дар Русия, намояндаи гурӯҳи 24. Аммо бародар Эмомалӣ калағас рафт, як плаката қапид истодак. Аммо калағоси шайтона пешвоз гирифт. Бо як бадбахти дига омада гарағас кардагӣ. Богиё паслар, обрӯи миллата шумо паст карде, дастуда инамай Тоҷикистон ман ришт дорам ку. Паати беномус шайтони лаъини оқи падар Тоҷикистон хестай омадай охир бо ҳам кумлисакои Эмомалӣ чурка гастарбайтер да як мулки ғарибӣ шатақате мезананд. наҷосат қадр дорад, қадр надорӣ. бо ё мегӯ ки як худо барои мо фиристодагиай. эрутсиё худо мефириста намояндаша ки дар рӯи замин хонаҳоша клет кунад, хонаҳоша вайрон кунад, зиддиш мубориза бубара. ва дигар бародаро мегуфтем ки як касе боша ки пеш будроя. Унон бародарҷон, унон бародар Раҳмат пеш дуромад, дар Москва буд. метонистем ки дигар тоҷико дар бари ҳамон бираванд, плакат нақапанд, дар бараш бестанд. И ҷиноят нест. Мерафте ай як ҷо дигар саҳна ташкил мекарде, барои интернет гап мезаде. дар дуруи хона гирья кардан, ой дарехе тоза кардан, хеле ба кулул рехтан фоида намекунад. мард бояд бихизад ҳаққаш дифоъ кунад. ӯ гирья кардан натонистан дифоъ карда, и занака, и касби занакай. ҳамин занака ки задиш, вақте мезаниш наметавона хича дифоъ кунад, ба мешина гирья мекунад. ҳақорат карда. барои ҳамин иншоалло бародарҷоно, аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки дар ягон корда бетараф набошен. алҳамдулиллаҳ ки бародарои тоҷиколи хеле бедор шудагиянд. комментария менависанд фикрҳои худшона. не ки дигар мардумам, ҳар касе ки метавонӣ фикр чӣ фикре дорӣ, натарс, бинавис. валлоҳи қасам ҳеҷ гап нест, бинавис. ҳамин дастойни мардак бошенда. ки иншоалло инем хеле шид, инем пирӯзӣ буд. дигар қонуношам ҳам хеле мекунам вақте мо бихезем, иншоалло ки
این کلاغاز چیکار نمیتونه. واقعا من انشالله سخنه که درست کردن نیستم. در امان الله باشه برادرو. خداوند هر یک ادمیش بر نگهبان باشه. الله هر غیرتی مسلمانی غیرتی مردکی خداوند خودش غیور رو دوست می‌داره. غیور بگردونه هر یک شرمردی ملت توجیکا تا که ما بدبخت‌ها را از زمین رشکن کنیم. آمین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.